Маи гандара, маи гандара. Суроби Сафарзод. Ма ака бехай сиё. Зикролло. О, ана, баги дега. Раҳматулло Қурбон хон сароидаги. Салом алейкум, дӯстони азизу гиромӣ қадр. Созен хубем, бачакон, ништагем бо сабаби техникӣ телефон қайкардисем. Мақсад микрофон мукам дар тас када туғри ҳеҷ нест. Чӣ гуфтанем? Салом алейкум, дӯстони азиз гиромӣ қадр. Салом алейкум, подписчикони Реп Портал ва 221 су. Ин барномаи ду мисрай бо шумо ҳастай Беха. Бисёр баъд гап намезанем, мешинем дар ягон бехак, мерем барномаи ду мисра. Акнун барои рехтани мӯи сар, барои ғафз кардани риши худ, барои сафедшавии пӯсти бадан ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан, шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, ё ин ки қадатон паст асту мехоҳед қади худро баланд кунед, ҳамаи ин мушкилиҳо роҳи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои соф савдо. Доставка дар шаҳри Санкт-Петербург ва Москва дар муддати 24 соат ва дар дигар шаҳрҳо бошад аз 2 то 3 рӯз. Агар аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. Сози хуби тенҷи ништаги барномаи ду мисра. Барномаи ман беханом хеле че, братан? Ҳазрат. А? Ҳазрат. Ҳазрат, беҳтарин, акаҷон. Барномаи ду мисра аказ ман яке аз реперони тоҷик, мақсад. Я реп мехонам, агар донед кадом реперай, шумо ма дар любой репер или офизам бегам, ман тақлид чангин. Розӣ ҳастӣ, братан? Фаҳмо. Ништага. Фикру зиндагӣ алиш мешида сол ба сол, пианишид муштое ки доштам мазол. Сол ака ба 84. Ба 84, беҳтарин, афзал қарсак шавёдам роли фаҳмидӣ? Ништага. Ана ки дӯсти азиз, ман ата любой репера или офиза бугу, ман тақлид ча мекунам. Ай кира бигам? Хабата га ба 84 бигам. Ба 84 тагап гирем? Так. Манам метарсам, ай барфа борон, казачок туфлеём, бурук да дуруни наскиём, мегардам да сад барг, арусора тоб дода, кепкора тоб дода, милисора чез дода, тоҷик бача бошӣ, да сабамон то тоқи куллудара. Ами қашангдон, браҷон, зинда бошӣ. Салом акаҷон. Соз ака, хуби корсуда. Кай барномаи димистрай дар канали Реп Портал Ютуб да мерава, акаҷон. Розӣ ҳастӣ ака барномаи мо? Майраш, гап занед. Беҳтарин, акаҷон. Номи шумо чи, акаҷон? Номи ман Насим. Ма ака бехай сиё. Зинда бош, акаҷон. Ҳозир ма ака яке аз ҳофизон, мақсад як суруд ака мехонам, агар донистен кадом ҳофиз, акаҷон, беҳтарин мешавад. Шумо дар любой ҳофиз мегӯянд, ака, ман тақлид ча мекунам. Розӣ ҳастӣ, акаҷон? Майраш, гап занед. Маи гандара, маи гандара, оли ганда ёд мекунӣ. Ба фикри ман ки Фаридуни Хуршед. Ба фикри шумо Фаридун Хуршед, и Фаридун Хуршед, акаҷон. Зинда ва сарбаланд, хонобод бош, акаҷон. Ана шумо ака мара любой ҳофиза бигӯяд, ман тақлид ча кунам. Бас ман мехоҳам ки Садриддини Наҷмиддин ягонта тақлид кунӣ шумо. Садриддин Наҷмиддин? Садриддин. Дар шаби пурситоре бе осимон нигоҳ кун, бе о ситораи ғам исми маро садо кун. Ҳар ҷо пули гулбаргу гули садбарге бошад, якаи ҳамсоямон дар бараки хона бошад. Зинда ва сарбаланд бош, акаҷон. Ин барнома демистабад. Салому алайкум, соз акаҷон, ман коро созам хуб. Ҳен номи чи, акаҷон? Хусрав. Салом, номи ман ака бехай, барнома демиста, акаҷон. Ҳозир ака ман яке аз ҳофизони мақсад машҳури Тоҷикистон, акаҷон, мехонам, агар донед кадом ҳофиз, ака, шумо мара любой ҳофиза мегӯянд, ҳофизе ҳофиза мегӯям, ман тақлид ча мекунам, ака. Розӣ ҳастӣ, акаҷон? Бале. Беҳтарин, ака. Биё нозанин, ҳанӯзам ошиқам бубин, ошиқам будӣ набудӣ бо ман инчунин, рафтӣ беқарор, ту будӣ нозанин баҳор, мунтазиратам, ту маро карда интизор. Биё санам, биё, ошиқат манам, биё, ҳарчӣ мехоҳӣ ман барот ҳадя мекунам. Суроби Сафарзод. Зинда бош, афзал андеша қарсак гум фаҳмидӣ? Ана акаҷон, ман шумо любой ҳофиз или ҳофиза бигӯям, ман тақлид ча кунам. Маймино бухон. И касе ҳаст ба номи ало тамошо мекунад, гап нест, ака. Мино, апай Мино, зинда ва сарбаланд бошӣ. Боғ боғи кулобай дангалак ждонг. Худо мало биало гала мира. Бе ку бе бе бе. Хеле бад. Бачаи дарвозӣ наки бо ман бозӣ, тура занг задесан ака, медонам ҳасти. Бачаи дарвозӣ наки бо ман бозӣ, бира бо бата бугӯ очамака нароз. Боғ боғи кулобай дангалак ждонг ждалай, боғ боғи кулобай. Зинда бош, акаҷони ма. Бугӯ, ака, мақсад буфорад, барнома давом тем, ака, бо Ва ки? Мақсад мехонам, агар донистӣ бо акаҷон, бо шумо любой офиза мегем, мақсад мекунем, бо ма мерем, ака. Ҳамон дарде ки осонаш намебинад, ватандорӣ, ватандорӣ. Беҳуда хорам мекунӣ, беҳуда хорам мекунӣ, ман худ намедонам чаро бо ин ҳама бераҳмия. Якам афрака зе қатияй. Зикролло. О, ана баги дега ёфт шака. Ана шумо бо савол ака, кадом офиза бихонум? Фарзона бигираш. Фарзона хушед. О, я та фарзона ака бигираш. Шимшими боронай, бача пашаймонай. Намедонам, ага, исм акамон тагаш, ака. Аҳмад Зои биги, ака. Аҳмад Зои. Ман касаре осодагӣ аз чарху сар бичинам, ман касаре осодагӣ аз чарху сар бичинам, дорам кунун дар бандагӣ сарбандагӣ, худ донеам. Чокрим, акаҷони ма, зиндаву сарбаланд бош, акай. Барнома демисай розӣ аст, акаҷон? Тамом. Салом алейкум, акаҷон. Сози, ака, хуби корсоза, акай. Барномаи демисай дар шабакаи мақсад иҷтимоии Ютуб мерав, акаҷон, Репортал, ака. Барнома демисай хеле, ака. Акаҷон, ман ки аз ҳофизони химон, ака, мехонам. Агар шумо донистен, акаҷон, любой ҳофиз или ҳофиза, ака, мегам, ман тақлид чамек. Розӣ аст, акаҷон? Номи шумо чи, ака? Ман Ҳусейн. Ман Беҳрӯз, ака. Беҳтарин, акаҷон. Ман суруд, ака, мехонам, бояд шумо хушрӯ гӯш кунед. Меравам аз кӯи ту бо ҷони пур, хайрабод, хайрабод. Меравам аз кӯи ту бо ҷони пурғам, хайрабод. Ки, акаҷон? Ина шодравон Кароматулло Қурбон хон сароидаги. Беҳтарин, ака. Ана шумо, акаҷон, любой ҳофиз или ҳофиза, ака, бигам, ман тақлид чакунам. Кадом ям дар пештон кизе? Не, ма шодравон Зафар Нузӣ. Кадом суруд, акаҷон? Модар. Якум бефаҳметоне ки ягон мисаша шумо чӣ кунед? Дер омадам ба кулбаи ту. Боз омадам, а? Боз омадам. Копия хеш, ака, бихонам. Майли. Копия хеш, ака, бихонам. Боз омадам бар кулбаи ус, ака, намедонам, ба худо. Ҷон модарам, модарам, вой модарам. Розӣ ҳаст, акаҷони ма? Ба худо, ака, меқашандам. Зиндаву сарбаланд бош, ака. Як барнома, акаҷон, мисла, акаҷон, дар иҷтимоии Ютуб мерава, ака, канали Репортал, ака, мера, метавонӣ, акаҷон, ҳамин шабака тамошо куниш. Майли. Зиндаву сарбаланд бош, гуфтанӣ дори, акаҷон? Миннатдорам, омад дар шумо. Ҳазор раҳмати Алло, акаҷон, зинда бошӣ. Хоб гап меша, акаҷон. Audio Jungle.